ва муҳим он аст ки амаки як гол ба дарвозаамон сар додем. 10 гол ба Самар ва як гол ба дарвозаи худ. яъне ки таносуби тӯбҳо ҷамъи 9 гол, зарба ва гол дар дақиқаи 27 дастаи мо ба пеш мебарояд. аҳсан мегӯем ба Абдулфаттоҳи Худоидодзода. тӯли ин дақиқаҳо хомӯширо риоя мекард ва билохира пас аз оне ки дар хатти ҳуҷум дар танҳоӣ қарор дошт, бо як зарбаи дарвозакӯби худ дарвозаи Одгерсенро рахна кард ва дастаи моро ба пеш баровард. 1-0. муҳофизатгарон кӯшиш карданд ки ӯро муосира намоянд ва сад гузоранд ба зарбаи иҷро менамудаи ӯ, аммо бо чунин масир тӯбро равон кард ба дарвозаи Исландия ки на Одгерсен на дигар муҳофизатгарон наметавонистанд ки онро бартараф намоянд. дигар бора мутаваҷҷеҳ мешавем. бубинед ки муҳофизатгарони Исландия то интизор ҳам набуданд ки аз ин масофа Абдулфаттоҳи Худоидодзода зарба мезанад. ҳам Муҷовид Шовайстудинов ва ҳам Амирҷони Фаррухзод танҳо аз ҳамин сабаб. довар чӣ ишора мекунад? пеналти барои чӣ? магар қоидаи бозии муқобили Даниэл Ҷурич вайрон карда шуд? дарҳол довар ба нуқта 11 метра ишора мекунад. ин ҳуҷуми Исландия он қадар хавфу хатари зиёд надошт. аз чӣ сабаб бошад ки бозингарони мо ба қоидасазӣ даст задан дар ин вазъият? се нафар иҳота карда буданд Даниэл Ҷуричро ва акнун набарди 1-1. Ҷурич зидди Сафармад Ғафоров. садои штаки довар. Ҷурич зарбаи ӯ хелам наздик буд барои баргардондани ин зарба. Сафармад Ғафоров ворди майдони рақобат мешаванд. зарба ҷониби дарвоза, имконият барои бозигарони мо ва гол! Гол! билохира мо тавонистем ки маротибаи дуюм дар ин дидор дарвозаи рақибро рахна намоем. ҳамаи замина ва асос барои анҷом додани ин кор буд, зеро ки фишори бозингарони мо дар 5 дақиқаи охир бештару бештар мегардид. бубинед ки ба таври ноқулай тӯбро бармегардад Одгерсен ва Справа пробивал там кто-то очень мощно. Сунатулло Азизов продемонстрировал не слабое такое. фикр мекунам азу муаллифи гол гардид. В нужном месте в нужное время и без шансов для вратаря. ва дар бозиёфти тӯб нахустин шуда тавонист ки зарбаи худро вориди дарвоза намояд. вақт анҷом ёфтааст ва довар садои штаки худро баланд мекунад. дӯстони азиз, ғалабаи аввалин дар мусобиқаи ҷоми рушд бо ҳисоби 1-2 муборак бошад. дар ҳайати дастаи мо Абдулфаттоҳи Худоидодзода ва Сунатулло Азизов як голи ба номи худ муҳр заданд ва ҳамин 2 гол кифоя буд ки мо пас аз пирӯзӣ ба даст овардан дар дидор муқобили Исландия ба зинаи аввали гурӯҳи хеш бароем.